Билолиддин Алимардонов сокини ҷамоати деҳоти ба номи Мирзоризои шаҳри Ҳисор сардори корпоратсияи Баракат мебошад. Дар майдони тогзорӣ дар ихтиёр доштааш бо саҳмдорон ва иҷоракорон меҳнати софдилона мекунад. ҳосили боғи ангур ки имсол ба заҳматкашони ин хоҷагӣ муждаи даромади хубро медиҳад, роҳбари хоҷагӣ аз самари меҳнати шабонарӯзии аъзоёни хоҷагиаш медонад. ҳосил аз 1 гектар мо то 18-14 тонн вобаста аз боду ҳаво ҳаст ки ҳосили хуб гирӣ, боду ҳаво хуб бошад, ҳосилро хуб мегирӣ. барои ҳосили хуб гирифтан аз моҳи март коркарди ҳамин агротехникишу химикаташу сари вақт ки иҷро кардӣ, ин ҳосили хубро мегирӣ. агар ки накардӣ, ҳосили хуб намегирӣ. 150 гектар боғи нав кардагем. нақша дорем ки дар ин хоҷагӣ сардхона зиёда аз 500 тонн сардхона кунем барои хоҷагии худамон ки маҳсулотое ки мо дорем захира кунем, дар бозорҳои худамон, дар бозорҳои хориҷи кишвар содирот кунем. ҳарчанд нақшаи ба ӯҳда гирифтаи якчанд хоҷагиҳои пахтакори шаҳри Ҳисор иҷро гашта бошад ҳам, то ҳол дар саҳро пахта зиёд аст ва имрӯзҳо ҷамъоварии он хуб ҷараён дошта, ҳаққи чиниши он сари вақт таъмин мегардад. бояд гуфт ки зиёд шудани майдони кишти пахта дар корпоратсияи Баракати шаҳри Ҳисор барои пайдо шудани ҷойи кори мавсимӣ барои занони деҳот мусоидат намудааст. ин аст ки ҷомеаи меҳнатии хоҷагӣ дар соли ҷорӣ аз ҳисоби занони хонашин зиёдтар гашт. пахтаро чинданашро оғоз кардага ҳастем. аз чинакчиҳоро ба вақташ ба маош таъмин кардем. нави пахтаи нави Ҳисор кишт кардага ҳастем. аз ҳосилнокиш миёна ҳамин сол ба нигоҳ кардан ба бад нест. сари вақт корҳои агротехникишро гузарондага ҳастем. ба ӯҳда гирифтага ҳастем ки то ҳамин боду ҳаво ба чинда ба сари баланд ба майдонаш бурда расонем. кишоварзон аз боду ҳавои гарми фасли тирамоҳ самаранок истифода бурда дар саҳро аз пайи ғуничини тиллои сафед мебошанд ва кӯшиш менамоянд пахтаро то ба кӯракҳои охирин чида ба хирмани давлат споранд. гузориши Хуршед Ҳалимов, Соҳибнур Абдурасулов аз шаҳри Ҳисор барои барномаи иттилоотии Навид.